Масъалаи дуввум мефармояд: من تحرم إمامته, бар кӣ имоматӣ шудан ҳаром аст? Бар якчанд гурӯҳ, бар якчанд нафароне ҳаста, ки барои онҳо қатъан ҷоиз нест, ки имом шаванд ва имоматиро ба уҳда бигиранд. Ва имом шудан дар ҳолатҳои зерин ҳаром аст. Имоматӣ кардани зан ба мардон қатъан дуруст нест, балки ҳаром аст, бо далели фармудаи Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. Ҳеҷ қавме, ки корҳояшонро ба зан месупоранд, наҷот намеёбанд. Ривояти Бухорӣ таҳти рақами 4425. Пас наметавонад зан имоматии мардон шавад. Ва ҳамчунин асли шариат ин аст, ки зан дар қатори охир қарор бигирад, дар қатори охир биистад барои ҳифз ва пӯшиш. Агар зан пеш иистаду имоматиро ба уҳда бигирад, ин мухолифати он асли шариат аст, чун дар он фитнаҳо ва ангезаҳои зиёде қарор мегирад. Ин аввал. Дуввум, имом кардани шахсе ки, имом шудани шахсе ки дар ҳолати ҳадас, бевузӯӣ қарор дорад ё ин ки дар бадани ӯ наҷосате қарор дорад, дар ҳоле ки боз инро медонад, барои вай қатъан имоматӣ кардан ҷоиз нест. Агар маъмумон, касоне ки аз пушти имом намоз мехонанд, инро надонанд, сипас барояшон маълум бигардад, имом бетаҳорат буд ё ин ки дар бадани имом наҷасе буд, наҷосате буд, намози онҳо дуруст мегардад. Ва ҳамчунин имом кардани уммӣ, яъне касе ки сураи Фотиҳаро дуруст хонда наметавонад ё ин ки сураи Фотиҳаро аз ёд намедонад, дар хондани сураи Фотиҳа мушкилӣ дорад ё ҳарфҳоро дуруст намехонад, идғом мекунад ё ҳарферо бо ҳарфи дигар иваз мекунад ё лафзи сураи Фотиҳаро чунон хато мехонад, ки маънои онро дигаргун месозад, чунин шахс шоистаи имом шуданро надорад ва наметавонад, ки имом шавад, магар барои он ки мисли худаш бошад, магар барои он касоне ки ба мисли худаш бошанд. Ба хотири чиз? Ба хотири оне ки ӯ инсон қодир ба адои рукни намоз нест, чун сураи Фотиҳа рукн аст. Ё ин ки имом кардани фосиқ ё бидъаткор. Касе ки фосиқ аст ё ки бидъаткор аст, соҳиби бидъат аст, намоз аз пушти вай дуруст нест, агар фисқу фуҷури вай ошкор бошад. Ё касе ки бидъатҳои куфрӣ анҷом медиҳад, амалҳои куфрӣ анҷом медиҳад, аз пушти ин шахс ҳам намоз дуруст намегардад, бо далели гуфтаи қавли Аллоҳ субҳанаҳу ва таала, ки дар сураи Саҷда, ояти 18 мефармояд: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Оё касе ки муъмин аст, мисли касе ки фосиқ аст, баробар ҳастанд? Ҳаргиз баробар нестанд. Ва ҳамчунин имом кардани шахсе ки наметавонад рукӯъ ва саҷда анҷом медиҳад ё ки қомат рост истодан ё ки нишастанро анҷом дода наметавонад. Пас имоматиаш барои касе ки қодири рост истодан ҳаст ва ин амалҳоро анҷом медиҳад, ҷоиз нест, балки касе шоиста аст, ки рукунҳоро анҷом бидиҳад, мисли қиём, рукӯъ, саҷда ва инҳо. بارك الله فيكم. Ин буд масъалаи дуввум, ки бар кӣ имоматӣ ҳаром аст. Якум, бар зан, бар мардон. Дуввум, имоматии шахсе ки бевузӯ ҳаст, чи вузӯи хурд, вузӯи бузург, дар ҳоле ки шахс медонад ё ки мардум медонанд, ки вай дар ҳамин ҳол гирифтор аст, ё ин ки дар либосаш наҷас бошад. Касе ки аслан сураи Фотиҳаро хонда наметавонад ё ки аз ёд намедонад ё ҳарфҳоро нодуруст мехонад ё ки лафзи Қуръонро тағйир медиҳад, Фотиҳаро чунон мехонад, ки маънояш тағйир меёбад. Шахси фосиқ, ки фисқи ошкор анҷом медиҳад, ё ки бидъаткор, ё бидъаткоре ки бидъати куфрӣ дорад, ё ки касе ки наметавонад рукӯъ ва саҷдаро хуб анҷом медиҳад. Ин буд масъалаи дуввум.